вазорати нақлиёти Тоҷикистон мавзӯи баррасии таъсири болоравии нархи сӯзишвориро ба нархи хизматрасониҳои нақлиёт муҳокима мекунад. аммо ронандаҳои таксиҳои маъруф ба 5 сомонӣ нархи роҳгироро аллакай то 6-7 сомонӣ боло бурдаанд. вале дар вазорати нақлиёт ҳоиди ин масъала кор пешрафта истодааст. мо дар вазорати нақлиёт дорем корхонаи воҳиди давлатии хизматрасонии корхонаи воҳиди давлатии нақлиёти автомобилӣ ва хизматрасонии логистикӣ. ҳоиди ин масъала бо хадамоти зидди инҳисории кишвар ҳамкорӣ доранд, яъне нархгузорӣ дар нақлиёти автомобилӣ ва боркаш боло меравад ё намеравад, ҳайни ҳол дар марҳилаи баррасӣ қарор дорад. пас аз оне ки мувофиқа мешавад, таҳлил мешавад, он гам мо гуфта метавонем ки боло меравад ё не, ё ки чӣ қадар боло рафтанашон мумкин аст. таксиҳое ки дар хатсариҳои маъруф ба 3, 8, 15 корвон, саховат ва ғайраҳо аллакай нархи роҳгироро боло бурданд. мусофирон шикоят аз он доранд ки болоравии нарх ба буҷаи оилавии онҳо таъсир мерасонад. мардум ҳама пули калон намегирад ку. якҷо давтоз кара рафта биёяд ё китобхона равад ё кораш баравад, тез рафтан зарур шавад, такси ба эҳтиёҷ ба вуҷуд мебиёяд. таксия ин хел масалан 7-8 сум шуданаш ҳеҷ мумкин нест. коршиносон бар ин назаранд ки болоравии нархи роҳгиро ба фаъолияти воридкунандагони сӯзишворӣ ба Тоҷикистон марбут аст. Фозилҷон Фатҳуллоев, иқтисоддони тоҷик, мегӯяд ки чанд ширкати бузурги воридкунандаи сӯзишворӣ бозори кишварро инҳисор кардаанд. ширкатҳои монополистӣ ниҳоят зиёданд аввал хусус дар вилояти сӯхт. барои ки ҳастанд ширкатҳое ки дар дохили худ 10 ширкати дигар бо 10 намуд номҳои мухталифу бо 10 намуд роҳбариятҳо, лекин онҳо ҳама дар як маслиҳатанд, маслиҳатҳои пешакӣ доранд. аз ҳамин сабаб онҳо бо нарх бозӣ мекунанд. аз ин сеюм сабаб аст. аз ҳамин сабаб ин реаксияи занҷириро дар иқтисодиёти дохилии иқтисодиёти миллии Тоҷикистон ба вуқӯъ пайваста истодааст. мо 26700 азим Иброҳим, вазири нақлиёти Тоҷикистон, пештар дар як нишасти матбуотӣ гуфта буд ки фаъолияти таксиҳои ба истилоҳ 5 сомонӣ бояд ба танзим дароварда шавад, зеро ба гуфтаи ӯ ҳар як ронанда ки теъдоди онҳо танҳо дар Душанбе садҳо нафар аст, оилаҳои худро бояд таъмини молӣ кунанд.